ҳамарӯза аз ҷониби сохторҳои мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд бо мақсади пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва таъмини солимии сокинон ва меҳмонони маркази маъмурии вилояти Суғд тадбирҳои безараргардонии сартосарии пурзӯр гардида, ҷамъи қувваву василаҳо барои пешгирии мавҷи дуюми ин вабои аср сафарбар гардида истоянд. ин навбат корҳои безараргардонӣ бо ҷалби як қатор кормандони воҳидҳои махсуси хадамоти оташнишонӣ, шӯъбаи риёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофии граждании шаҳр, маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ва дигар сохторҳои шаҳрдорӣ бо сафарбаркунии мошинҳои махсус ва дастгоҳҳои безараргардонӣ ҷалб карда шуданд. корҳои тамизгардонӣ нахуст дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, кӯчаю хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ, истгоҳҳои нақлиётӣ, бозорҳо ва ғайра баро монда шуд. ҳамин гуна тадбирҳои безараргардонӣ дар кӯчаю хиёбон ва истгоҳҳои нақлиётӣ дар ҳудуди кӯчаҳои Исмоили Сомонӣ, Камоли Хуҷандӣ, Гагарин, Сирдарё, Раҳим Ҷалил, Рифат Ҳоҷиев, Аминҷон Расулов, Шарқ, Фирдавсӣ, Саидвалиев, Истиқлол ва як қатор микроноҳияҳо ташкилу роҳандозӣ гардиданд. ҷоиз ба зикр аст ки ин тадбирҳо то пурра анҷом ёфтани паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар тамоми шаҳр идома меёбад. шабона биромда ҳар рӯзи корҳои безараргардонӣ гузарондосем. аз шумо фақат хоҳиш мекардем ки ҳамин дар кӯчаҳо бо ягон зарурият кади бироитон безарурият ҷоҳо набироитон беҳтар мешуд. бениқоб кӯчу набироитон. ҳамзамон ҳамарӯза дар шаҳри Хуҷанд баҳри тозу озода нигоҳ доштани микроноҳияҳо, маҳаллаҳо, даромадгоҳҳо ва атрофи биноҳои маъмурии истиқоматӣ корҳои иттилоотӣ бурда шуда, тамоми корҳои тамизкорӣ бо риояи реҷаи махсус зери назорати қатъии маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ҷараён дорад. ҷоиз ба зикр аст ки ҳамаи ин тадбирҳо ҳамарӯза аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд дар ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода мешаванд. бояд қайд намуд ки ҳамарӯза бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи мавҷи дуюми бемории коронавирус ва назорати муқаррароти пешбинишуда аз ҷониби кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳр дар як қатор марказҳои хизматрасонӣ пайваста рейдҳо гузаронда мешаванд. аз ҷумла риояи фурӯш ва хизматрасонии яхмоси мулоим дар як қатор нуқтаҳои савдо назорат карда шуд ва вайрон шудани муқаррароти пешбинишуда ошкор ва бартараф гардиданд. ҷоиз ба зикр аст ки тибқи тағйироти охир ба қонунгузорӣ барои риоя накардани қоидави меъёрҳои санитарию гигиенӣ ва санитарии эпидемиологӣ ҷазоҳо пурзур гардиданд. аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон даъват ба амал оварда мешавад ки барои парҳез аз ин беморӣ қоидаҳои беҳдоштиро риоя ва бидуни ниқоб ба кӯча набароянд.